дар ноҳияи шаҳри Туз бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва ибтикори соҳибкорони боҳимат дар ҷамоати деҳоти Тоҷдорон миёни паҳлавонони дохилу хориҷи кишвар мусобиқаи гӯштингирӣ баргузор гашт. ғолиби ҷоизаи асосӣ паҳлавони шинохта Дадахон Қурбоналиев шуд. гӯштини миллии тоҷикӣ аз ниёгон ба мардуми мо мерос омада. паҳлавонон дар ин сабқат ба таври инфиродӣ дар майдонҳои ҷашнӣ бо ҳам нерӯ озмоӣ мекунанд. талопуштаҳои мавзеъҳои алоҳидаи ноҳияи шаҳри Туз низ барои баргузории ин риштаи варзиш мувофиқ аст. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ соҳибкорони боҳимат ва ҷавонони деҳаи болошаҳр дар байни теппаҳо ин чорабинии варзишии аҷдодӣ баргузор гашт. дар мусобиқаи имрӯза тӯҳфаҳои зиёд ҳамчун солим гузошта шуда буд ки паҳлавонон барои ба даст овардани он сабқат намуданд. бояд гуфт ки ба гӯштини миллии гӯштингирӣ дар баробари паҳлавонон наврасону кӯдакон низ завқи бештар доранд ва чолокии худро дар чунин майдонҳо месанҷанд. гӯштини миллии гӯштингирӣ байни сокинон маҳбубияти хос дошта. дар ин сабқатҳо ки дар талу теппаҳо доир мегардад аз 5 то 10 ҳазор мухлис ҷамъ меоянд ва ҷолибияти гӯштингириро бо мухлисии худ таъмин месозанд. дар ин тадбири варзишии паҳлавонони шинохта аз минтақаҳои гуногуни мамлакат ва берун аз кишвар иштирок доштанд ва байни ҳам нерӯозмоӣ намуданд. барои ба даст овардани шоҳ-ҷоизаи ин мусобиқа ҳарчанд паҳлавонони зиёд талош намуданд, аммо то даври ниҳоӣ роҳ наёфтанд. Дадахон Қурбоналиев паҳлавони кишвари мо тавонист дар рақобатҳо ғолиб гардад ва роҳи худро барои ба даст овардани шоҳ-ҷоиза автомашинаи сабукрав ҳамвор созад. сипас барои рақобат бо Дадахон Қурбоналиев паҳлавони ҷумҳурии Ӯзбекистон Искандар Паҳлавон дар рақобат шуда бо бартарияти нисбатан хуб дар ин нерӯозмоӣ ва бо як партоби зебо Дадахон Қурбоналиев ғолиб гашт. ина дар ноҳияи шаҳри Туз гӯштини барои 35 солаги гӯштини калон баргузор гардид. ман соҳиби шоҳҷоиза гаштам. ин дастгириҳои муҳтарам пешвои миллат ҳамин варзишгарода ҳамин хеле дастгирӣ овунам хеле майдонҳои гӯштини миллӣ. мо умед дорем ки гӯштини миллӣ дар арсаи ҷаҳон бозиҳои осиёӣ бозиҳои олимпӣ хушшававу мо баромад кунем да фахр кунем. ёдовар мешавем ки чунин тадбирҳои варзишӣ бахусус гӯштини миллии гӯштингирӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ соҳибкорони боҳимату ватандӯсти деҳаи болошаҳри ноҳияи шаҳри Туз гузаронида шуда. тибқи иттилоъ минбаъд низ бо мақсади тақвияти гӯштини миллии гӯштингирӣ идома меёбад.